шурӯъ карда аз 12 октябри соли равон шаҳрвандони хориҷӣ бояд қаламрави Русияро тарк кунанд. ҳозир президенти Федератсияи Россия як қонуни нав имзо кард ва ба ҳамаи шаҳрвандони хориҷие ки ҳуҷҷат надоранд, ё мисол мегирем агар зан ҳақ дорад дар ҳамун хонае ки арӯс шида омадаги ширкати дорувори шифофармо барои шумо хизмат мекунад. доруҳо барои зиёд кардани риш ва барои зиёд кардани мӯи сар, инчунин ҳиҷома кардан дар шаҳри Москва ва равғани тозаи сиёҳдона, доруҳо барои зиёд кардани қувваи мард ва барои нест кардани простатит, инчунин доруҳо барои кам кардани вазни худ ва зиёд кардани вазни худ. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали юристиҷа муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод мебошен. Тамошобинони азиз, ҳатман дар канал обуна бошен. ҳама рӯза хабарҳои нав метавонен ки аз канали мо дастрас кунен. Як ахбороти нав ки тааллуқ дорад ба муҳоҷироне ки дар Федератсияи Россия қарор доранд. Дар Федератсияи Россия назорати муҳоҷират пурзуртар карда мешавад. Шурӯъ карда аз 12 октябри соли равон шаҳрвандони хориҷӣ бояд қаламрави Русияро тарк кунанд ё будубоши худро расман ба қайд бигиранд. Мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Русия сари вақт тарк кардани шаҳрвандони хориҷиро ки сабти муҳоҷирати худро тамдид накарданд, назорати ҷиддӣ хоҳад кард. Идораи вазорати корҳои дохилии вилояти Калугаи Русия хабар додааст ки фармони дахлдорро раиси ҷумҳурии Федератсияи Россия Владимир Путин ба имзо расонидааст. Гуфта мешавад ки шурӯъ карда аз 12 октябр рейдҳои сахт ташкил карда мешавад аз ҷониби коркунои милитсияи Федератсияи Россия барои қонунӣ гашту гузор кардан ё кору фаъолият кардани муҳоҷирон, касое ки регистратсияҳои худшонро продлит кардагӣ нестанд ё касое ки бе патент кору фаъолият кардастиянд, аввал огоҳишон доданд ки ба хоҳиши худшон Федератсияи Россияро тарк кунанд, вагарна дар рейдҳо ки дастгиршон карданд тибқи қонунгузории Федератсияи Россия ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд, яъне ки ҷаримашон мекунанд ё видваренияшон мекунанд ё ки депортатсияшон мекунанд. Тамошобинони азиз, ин буд як камтарак маълумот оиди муҳоҷироне ки дар Федератсияи Россия қарор доранд ва дар ҳамин ҷо як чиза қайд карда мегзарам, агар касоеда ки нафора узри зиёд мепурсам. Дар канали ма конкурси нав сар шидагиай, касое ки мехоҳанд билет бихаранд ай конкурси ма, ин ҳами картаи Сбербанк наметавонанд ки сумтона партоин. Ин карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. Нархи як дона билет 200 рубла дар бар мегирад. призои конкурс ҳамагӣ 21 дона мебошанд. Як дона телефон iPhone 12 Pro Max ва 20 донаи дига конверти 2000 сомона. Ногуфта намона аксия дора ба 1000 рубл 7 дона билетон метиҳем. Метавонед ки чектона дар инами рақамҳои WhatsApp равон кунед. Ҳамагӣ 2000 дона билетай. Бахтона бисанҷен, фурсатай даст натиҳен. И конкурс нав сар шидагиай, ба ҳамин хотир ҳама каса як дастгирӣ кунед, билет бихарен, мо тезтар билетҳоро ба анҷом расонем. Абдуллаев нависондай: ассалому алайкум ака, рӯзи саиди ҷумъа муборак шавад. Ака, як савол дорам. Да ма виднажительство дорам. Мара ба ҷанг мебаранд ака. Ма да хизмат карагӣ. Ма да Россия ҳозир. Учот да намондагӣ. Ба ман фаҳмонед ака. Касое ки ана дар воени учот худшон намондагӣ нестанд, мобилизатсия барои у нафаро тааллуқ надорад ва ба хизмат даъватонам намекунанд аз сари нав, яъне ки ба учебка. Исроил Ашуров нависондагиай: ассалому алайкум акаҷон, Аллоҳ нигаҳбонат боша. Ман ҳам гражданствои тоҷикӣ дорам, ҳам Россия. Дар Россия хизмати ҳарбӣ кардагием 2 сол пеш. Ба ман мобилизатсия тааллуқ дора акаҷон, саломат бошӣ. Мобилизатсия ба нафарое тааллуқ дора ки повистка равон кардагӣ бошанд ба номшон ва агар кироӣ кардагӣ набошанд тааллуқ надора ба шумо. Нурматов нависондай: ака, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Ака, агар ман худам дар Россия бошам, баъд мада поистка роӣ кунанд, агар нарам қонуншиканӣ мешавад. Бале, қонунгузории Федератсияи Россия нисбати ҳамин гуна шаҳрвандо парвандаи ҷиноӣ оғоз мекунад. Некруз нависондай: салом алейкум ака, ман ягон документ надорам. 5 сол мешавад дар ҳамин Москва мегардам. Агар Тоҷикистон бурам, чӣ мешида бошад? Ҳозир президенти Федератсияи Россия як қонуни нав имзо кард ва ба ҳамаи шаҳрвандони хориҷие ки ҳуҷҷат надоранд то 12 октябр муҳлат додагиае ки аз Федератсияи Россия берун бибироянд. Вагарна ки набироянд, баъдан депортатсия мекунанд.
Диловар Аюбов нависондай: Ассалому алейкум, дутарафа гражданин дорум ака, 5 фарзанд дорум, Тоҷикистон равам, дар вақти омадан мушкилӣ намешавад? Ҷавоб те, Пешакӣ Раҳмат: ягон мушкилӣ намешавад. Дар ҳолате ки ба номи шумо повистка омадагӣ набошад дар Федератсияи Россия, озодона метавонед ки биёед ба Тоҷикистон. Усмон нависондай: Салом ака, агар депорт бошем ва 4 моҳ пас хона рафтанӣ бошем, дар аэропорт проблема мешавад? Дар ҳолате ки шуморо депортатсия кардагиян ва тӯли чандин соло ай Россия берун баромадагӣ набошӣ, агар бале, дар ҳолати омадан метавонанд ки ҳаму муҳлати депорти тира бо двайной табдил битиҳанд, ё ки барам боз 1 моҳи дига дар сахра ва махкам кунанд. Як каси дига нависонда: Салом алейкум ака, якум комментария. Нашод ҷанги Россия ва Украина кай ба анҷом мерасад ака? Пешакӣ Раҳмат: ҳеҷ чиза ман намедонам, дар ин бора ман ягон информатсия надорам. Насимов Расул нависонда: Салом акаи Сорбон, Пешакӣ Раҳмат. Ака, ҳами алимент чанқа бояд бошад ва маскун ҳаст ҳозир? Дар ҳолате ки ту хонаву дар ба номи худат доштагӣ бошӣ, бале, маскун кардан мешава ба хотири фарзанд. Ё мисол мегирем, агар зан ҳақ дорад дар ҳамун хонае ки арӯз шуда омадагӣ, дар ҳамунҷа худша маскун кунад. Ва ситонидани алимент аз ҷониби падар ба фарзанд вобаста аз даромади моҳонаш мебошад. Баъд суд муқаррар мекунад чиза. Як каси дига нависонда: Салом ака, илтимос билети поезда нархшам мегуфтӣ ва поезд рафтеса ё ки не? Бале, аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия роҳи оҳан кушода шудагӣ, нархи билет аз 1200 сомон то 1500 сомона дар бар мегирад. Бустонов нависондай: Ака, мумкин аст суми ваени билета хонагиҳо биспоранд? Дар аэропорт ғам наметиҳанд. Суми ваени билета ту дар Россия бошӣ супорида наметавонӣ, чунки вақте ки ту 26880 сомона пардохт мекунӣ, 1 моҳ дарсҳои ваени мехонӣ ва баъдан ваени билета дастрас мекунӣ. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзара ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.